дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. сарвари давлат раиси шӯрои директорони корпоратсияи саноати кӯҳкории Зиҷини Чин Чен Ҷингхейро ба ҳузур пазируфтанд. кӯмаки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз офати табиӣ ба сокинони зарардидаи ноҳияи Ишкошим дастрас гардид. фестивали таомҳои миллӣ дар буғи Ирам, таҷлили рӯзи кормандони соҳаи сохтмон, дар баррасӣ фаъолияти ҷамоатҳои деҳот. дар қасри миллат сарвари давлат пешвои муаззими миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси шӯрои директорони корпоратсияи саноати кӯҳкории Зиҷини ҷумҳурии мардумии Чин Чен Ҷингхейро ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот масоили ҳамкории кунунии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ин ширкати чинӣ ва нақшаҳои ояндаи муштарак баррасӣ шуд. тавре зикр гардид, ин ширкат дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба истеҳсоли мис ва дигар металлҳои гаронбаҳои ранга машғул буда, дар корхонаҳои он беш аз 2700 нафар аз аҳолии маҳаллӣ соҳиби кор мебошанд. сарвари давлат таъкид карданд, ки ҷониби Тоҷикистон аз татбиқи лоиҳаҳои нави сармоягузорӣ барои иқтисоди кишвар муҳим истиқбол менамоянд. изҳори боварӣ карда шуд, ки ҳаҷми истеҳсолот ва шумораи ҷойҳои корӣ дар корхонаҳои ширкат дар Тоҷикистон ояндаи наздик то 2 баробар афзун мегардад. хабар медиҳад Амид Ховар. бо дастури сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дастгирии оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи деҳаи зугванди ҷамоати деҳотӣ Зонги ноҳияи Ишкошим тавассути 20 мошини калони боркашони маводи хӯрокворӣ ва масолиҳи сохтмонӣ кӯмак расонида шуд. раиси ин вилоят Алишер Мирзонабод иброз намуд, ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти роҳбарии сарвари давлат барои сокинони аз офати табиӣ зарардида тамоми шароитро муҳайё намудааст. 13 оилае, ки хонаҳояшон пурра вайрон гардидааст, дар истироҳатгоҳи Шабдези ноҳияи Роштқалъа қарор дошта, то сохтмони хонаҳои замонавӣ истиқомат мекунанд. ёдрас мешавем, ки дар натиҷаи якбора гарм шудани ҳаво, обшавӣ бо суръати пиряхҳо ва баландшавии оби рӯдхонаи деҳаи зугванди ноҳияи Ишкошим санаи 4 август дар ин деҳа сел омад. дар натиҷаи ин ҳодисаи табиӣ даҳҳо хонаи истиқоматӣ, зиёда аз 4 километр роҳи дорои аҳамияти байналмилалӣ бо хову замини кишоварзӣ ва дигар инфрасохтори деҳа хароб гардиданд. хабар медиҳад Амид Ховар. дар буғи Ирами шаҳри Душанбе таҳти унвони Зеби дастархон фестивали таомҳои миллӣ ва озмуни нону маҳсулоти нонӣ баргузор гардид. беҳтарин ошпазҳову қаннодони шаҳру навоҳии ҷумҳурӣ маҳорату малакаи худро пешкаши тамошобинон гардонида, таомҳои гуногуни миллӣ ба маърази чашидану тамошо гузоштанд. ҳамчунин навъҳои гуногуни маснуоти қаннодӣ аз ҷумла чакчак, паҳлава ва дигар шириниҳо пешниҳод гардида, тамошобинон бо тарзи пухтану омода кардани онҳо аз наздик ошно шуданд. баъзе аз таому маснуоти қаннодӣ бевосита дар ҷараёни баргузории фестивал тайёр карда шуданд. ҳар кадоме аз иштирокчиёни фестивал ва озмун бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои арзишманд қадрдонӣ шуданд. дар даврони истиқлол дар доираи сиёсати ободкоронаи сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои созандагию бунёдкорӣ авҷи тоза гирифта, лоиҳаҳои азиме дар соҳаҳои роҳсозӣ, истеҳсоли нерӯи барқ амалӣ шуда, шаҳру деҳот ба тадриҷ симои худро дигар мекунад ва дар ин дигаргуниҳои азим бинокорон нақши борис доранд. дар ин бора дар ҷамъомад дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бо иштироки собиқадорони соҳаи сохтмон, роҳбарони ширкатҳои бинокорӣ ва муносибати рӯзи кормандони соҳаи сохтмон, ки якшанбеи 2 моҳи августи ҳар сол таҷлил мегардад, сухан рафт. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бинокоронро бо иди касбиашон табрик намуда аз ҷумла зикр кард, ки ҳоло сохтмончиён дар бунёди беш аз 40 бинои баландошонаи истиқоматӣ бо марказҳои истеҳсолию тиҷоратӣ заҳмат мекашанд ва ба ифтихори ҷашни 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар дар маҷмӯъ бунёди 1000 иншооти таъиноти истеҳсолию иҷтимоӣ пешбинӣ шудааст. дар фарҷоми ҷамъомад ба як идда собиқадорони соҳа ва бинокорон сипоснома ва тӯҳфаҳои идонаи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд.
рафти иҷрои дастуру ҳидоятҳои сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва супоришҳои раиси вилояти суғд раҷаббой аҳмадзода дар ҷамоатҳои деҳот ҷиҳати тавсеаи корҳои ободонӣ, афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, рушди соҳибкории истеҳсолӣ ва дигар масъалаҳои марбут ба фаъолияти онҳо дар маҷлиси назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент мавриди баррасӣ қарор гирифт. зимни шунидани гузориши раисони ҷамоатҳои деҳот оид ба фаъолият дар 7 моҳи соли равон, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода таваҷҷӯҳи онҳоро ба афзун намудани истеҳсоли маҳсулоти кишоварзӣ, истифодаи босамари замин, иҷрои нақшаи омодагӣ ба 35-мин солгарди истиқлоли давлатии кишвар, мусоидат ба ташкили коргоҳҳои хурди истеҳсолӣ ва ба ин васила ташкили ҷойҳои нави корӣ, омода намудани муассисаҳои таълимӣ ба соли нави таҳсил, ҷалби аҳолӣ ба тозаи озода нигоҳ доштани муҳити зист, ташкили дурусти коргузорӣ, ҷалби мутахассисони ҷавон ба кор дар ҷамоатҳои деҳот, тайёр намудани ҷавонон ба хидмати ҳарбӣ, иҷрои нақшаи воридот ба буҷет ва дигар масъалаҳои муҳим ҷалб карда шуд. дар ҷаласаи назоратӣ ҳамчунин натиҷаи санҷиш, хулосаи пешниҳодҳои шӯъбаи агентии хидмати давлатии назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти суғд оид ба ҳолати иҷрои қонунгузории соҳаи хизмати давлатӣ дар мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи ҳозирин расонида шуда, риояи қатъии муқаррароти ин қонунҳо талаб карда шуд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.